Салом дӯстон, хушомадед ба канали Маҳмад Амин Назруллоев ва имрӯз дарси чорум мебошад ва дарси чоруми мо дар бораи тухми растанӣ мебошад. Ин презентатсия чиро дар бар мегирад? Дар ин презентатсия мо сохти тухми растаниҳои дупала ва якпаларо меомӯзем, сабзиши тухмро меомӯзем, яъне ки тухм чӣ хел месабзад ва кадом шароитҳо лозим аст ки тухми растанӣ хуб инкишоф ёбанд. Таркиби тухмро меомӯзем, нафасгирии тухмро меомӯзем ва ғизогирӣ ва сабзиши майиса ва муҳлати кишро меомӯзем. Дар дарси гузашта мо гуфта будем ки узвҳои растанӣ ду хел мешаванд. Узвҳои растанӣ якум гуфтем вегетативӣ, дохил мешавад реша, поя ва барг. Вот. И ин узвҳо дар афзоиши ғайриҷинсӣ иштирок мекунанд. Ва дохил мешавад узвҳои генеративӣ, яъне ки узвҳои репродуктивӣ, дохил мешавад тухм, мева ва гул. Мо дар ин мавзӯъ дар бораи тухм гап мезанем. Аз рӯи сохташон растаниҳо ду намуд мешаванд: растаниҳои дупала ва растаниҳои якпала. Растаниҳои дупала кадом намуди растаниро мегӯянд? Растаниҳои дупала ҳамун намуди растаниро мегӯянд ки тухмашон ду тухмпала доранд. Тухмашон чӣ доранд? Дуто тухмпала доранд. Ва растаниҳои якпала растаниҳоро мегӯянд ки тухмашон якто тухмпала доранд. Дар ин расм омада шудааст сохти дони лӯбиё, ки ҳамчун намуна мегирем ва меомӯзем. Мо мебинем ки дар ин расм чӣ дода шудааст. Дар ин расм мебинем ки лӯбиё вақте баридан шуда аз кадом қисмҳо иборат аст. Якум қисмаш и пӯсти тухм аст. То есть ки аз берун бо пӯст пӯшида шудааст. Пӯсти тухм, вот он, пӯсти тухм. Ва дар даруни вай тухмпалаи калон қарор дорад. Ина тухмпала, як тухмпала, ду тухмпала. Агар мо ин хеле вертикалӣ барем тухма, ина тухмпала бошад. Як тухмпала, ду тухмпала. И ҳардуш як расм аст. Якташ баридагиаи горизонталӣ, якташ баридагиаи вертикалӣ. Лӯбиё растаниҳои дупала дохил мешавад. Барои чӣ? Барои ки тухмашон дута тухмпала доранд. Ва дар даруни тухми лӯбиё решача, мухчача ва пояча қарор дорад. Яъне ки ҷанини реша, ҷанини мухча ва ҷанини поя қарор дорад. Инҷа майдак нишон дода шудааст. Решача, пояча ва мухчача. Аз решача реша пайдо мешавад, аз пояча пояи растанӣ, аз мухчача барг ва дигар узвҳои растанӣ пайдо мешавад. Ин буд сохти лӯбиё. Ва ҳамин тавр агар схематически тақсим кунем, яъне ки тухм аз кадом қисмҳо иборат аст. Яъне ки иборат аст аз пӯст ва ҷанин. Пӯст кадом вазифаҳоро иҷро мекунад? Пӯст тухмро аз хушкшавӣ ва дигар осебҳо муҳофизат мекунад. Ин якум вазифаи пӯсти растанӣ аст. Дуюм вазифааш, пӯсти тухми лӯбиё сафед ба нур ва холхол мешавад. Ин чӣ маъно дорад? Маъноиро дорад, ки ҳамаи намуди тухмҳо вобаста аз ранги пӯсташон гуногун мешаванд. Мисол мегирем, агар мо бозор бирем, лӯбиёро бигирем, масалан лӯбиёи сафед, лӯбиёи сирх, лӯбиёе ки ҳарранга аст. инро бояд мо бидонем. Дальше ҷанин.
ҷанин аз чӣ иборат аст? Ҷанин иборат аст аз тухмпала, решача, мухчача ва пояча. Тухмпала вазифаи тухмпала дар он аст ки моддаҳои ғизоӣ захира мешаванд. Дар аксарияти тухмҳо моддаҳои ғизоӣ захира мешаванд дар тухмпала. Яъне ки вақте ки мо ҳамин лӯбиёро тарк кунем дар ягон об, барое ки аз ҳамин лӯбиё ягон растании нав пайдо шавад ва решача, мухчача дальше инкишоф биёбад, инҳо аввалан первоначально моддаи ғизоие ки барои инкишоф ёфта шуданашон аз кӣ мегиранд? Аз ҳамин тухмпалаҳо мегиранд. И дар растаниҳои дупала дарётон бигиред, яъне ки агар савол кунанд ки моддаи ғизоӣ дар растаниҳои дупала дар киҷо захира мешавад, ҷавобаш бигӯед ки дар тухмпалаҳо. На дар ҳама растаниҳо, дар аксарияти онҳо дар тухмпала ҷойгир мешавад. Ва дар баъзе растаниҳо моддаи ғизоӣ дар решача, мухчача ва пояча ҷойгир мешаванд. ин дарётон бигиред. Решача чист? Решача ин решаи ҷанинӣ аст. аз ин дар оянда реша пайдо мешавад. Мухчача и навдаи ҷанинӣ аст. дар оянда пайдо мешавад навда, яъне ки поя бо баргҳояшон, ва пояча и поячаи ҷанинӣ аст, ки дар оянда аз ин поя пайдо мешавад. Пояи растанӣ пайдо мешавад. Пояи асосиш пояи растанӣ пайдо мешавад. яъне ки дарахт агар мисол ягон растаниро мо нигаҳ кунем, растанӣ аз чӣ иборат аст? Аз реша, поя ва навдаҳо, баргҳо ва дигар чизҳо. яъне ки ҳамаи ҳамиҳо ҷанинаш уже дар даруни тухм ҳаст. Уже источники развитияи ҳамин органҳо дар даруни тухм ҷойгир шудааст. Ин буд сохти растаниҳои дупала. Дар мисоли дони лӯбиё ба шумо фаҳмода додам. яъне ки дони лӯбиё аз чӣ иборат аст? Аз пӯсти тухм, баъд иборат аст аз тухмпалаҳо. Ду тухмпала дорад, як тухмпала, дуюм тухмпала, ва дар байни тухмпалаҳо ҷойгир шудааст решача, мухчача ва пояча. тухмпалаҳо моддаи ғизоиро захира мекунанд. Пӯст ҷанинро, қисмҳои даромадагии тухмро аз хушкшавӣ, аз ягон травма, аз ҳашаротҳо нигаҳ медорад, яъне ки вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунад. Ва мухчача, решача, пояча калон мешавад, растании нав пайдо мешавад. ин буд сохти растаниҳои дупала. Дальше меравем. Сохти растаниҳои якпаларо меомӯзем. Сохти растаниҳои якпаларо дар мисоли дони гандум меомӯзем. инам ҳамин хел аст. Аз кадом қисмҳо иборат аст? Аз пӯст иборат аст, яъне ки мевапарда. Аз мевапарда иборат аст ки ба пӯсти тухм сахти бад часпида шудагӣ аст. Мевапарда ба пӯсти тухм сахт часпида истодааст. Баъд иборат аст аз чӣ? Аз эндосперм. Агар ҳамин дони гандума мо агар дар осёбари майда кунем, мо хокаи сафедранг мегирем. ира орд мегӯянд. Агар савол бисем ки орд чист? Ин эндосперми майдашудаи дони гандум аст. фаҳмо? ва иборат аст аз чӣ? Иборат аст растаниҳои якпала. Иборат аст аз ҷанин. Ҷанин иборат аст аз чӣ? аз тухмпала. Тухмпалаш дар ҷои майдаҳа. бинед чанд хал як полоскаи тамом. дар ҷои тухмпаларо бинед чанд калон омадагӣ. Агар шумо ҳамин донаи хурморо бигиред ҳӯй бикунед, ҳамин расмро мебинед. Просто агар ҳӯйш кунед, ҳамин расмро мебинед. яъне ки иборат аст аз чӣ? Иборат аст растаниҳои якпала. Аз мевапарда ки бо пӯст сахт часпидааст. Аз эндосперм қисми зиёди тухмро мегирад. ва агар эндосперм мо майда кунем, чӣ ҳосил мешавад? Орд ҳосил мешавад.
иборат аст аз тухмпала. Дальше иборат аст аз ҷанин. Ҷанин иборат аст чи? Аз тухмпала, ин як полоскаеро майдаакай. Ва дигар қисмош ки шумо медонед. Решача, пояча ва мухчача. Яъне ки сохташон монанда, фарқиятшон ҳам ки ин мевапарда дорад, мевапарда бузчаспида шудааст ва эндоспермш калон беҳад калони бадай. Растаниҳои якпала моддаи захиравияшон дар чӣ ҷойгир аст? Дар эндосперм. Агар ба ёдтон бошад, дар инҷо фаҳмондагӣ будам ки дар растаниҳои дупала моддаи ғизоӣ барои дальнейши инкишоф ёфтани мухчача, пояча ва решача дар ҷойгир буд дар тухмпалашон. Дар растаниҳои якпала моддаи ғизоӣ барои инкишоф ёфтани решача, пояча ва мухчача ҷойгир аст дар эндосперм. дар инҷа схематически омадагӣ фаҳмондагие ки сохти тухми зироатҳои ғалладона, то есть гандум, ҷав, ҷавдор, ҷуворимака ва ғайраҳо ё растаниҳои якпала ҳастанд ва тақрибан монанданд. аз чӣ иборат аст? Аз мевапарда вазифаи муҳофизатиро иҷро мекунад. Аз ҷанин иборат аст. Ҷанин иборат аст аз эндосперм. гуфтем ки аз эндосперми гандум чӣ мегиранд? Орд мегиранд. Орд яъне ки эндосперми майда шудааст. Эндосперми осёб карда шудааст. ҷанини растаниҳои якпала як тухмпала доранд ки майдаҳакай намеро тухмпалаш мегӯянд. Тухмпала иборат аст аз решача, мухчача ва пояча. Решаи ҷанинӣ, мухчача навдаи ҷанинӣ ва пояча бошад, пояи ҷанинӣ мебошад. дальше меравем. ин схема бо нишон медиҳад ки мисол тухм аз кадом қисмо иборат аст? Иборат аст аз пӯст ва ҷанин. Аз рӯи ҷанинашон растаниҳо мешаванд растаниҳои якпала, мешаванд растаниҳои чӣ? Дупала. Растаниҳои якпала эндосперм дорад, як тухмпала дорад. ва эндоспермаш хурд аст. дигар қисмашон монанд аст. Решача, пояча ва мухчача монанд аст. ва растаниҳои дупала иборат аст аз пӯст, гуфтем наву боло, эндосперми калон дорад. Бахшиш, растаниҳои дупала эндосперм надоранд. тухмпалаи калон доранд. ва моддаи ғизоӣ дар тухмпала ҷойгир аст. Моддаи ғизоӣ дар тухмпала ҷойгир аст ва дар растаниҳои якпала бошад дар эндосперм моддаи ғизоӣ. Давомаш. Таркиби тухм. Дар таркиби тухм дохил мешавад моддаи органикӣ, моддаҳои маъданӣ, яъне ки минералӣ мегӯянд инро ба другому. Агар ба забони дигар гирем минералӣ ва об. ира чӣ хел мешавад фаҳмид? Агар як стакана гирем, як тухмара дараш бимонем, алов бизанем, болоша маҳкам кунем, мисол камак ҳаво будура. ҳаминҷа дар танаи ҳамин пробиркаи шиша қатраҳои об ҷамъ мешавад. яъне ки об бухор мешавад. ин маънои дорад ки дар таркиби тухм чӣ ҷойгир аст? Дар таркиби тухм ҷойгир аст об. дальше агар алов мезана, алов сӯхтан гирад, ин маънои дорад ки дар таркибаш моддаи органикӣ ҷойгир аст. ҳамаи моддаи органикӣ месӯзанд ва дар охир хокистар мемонад. дар таги ҳамин пробирка хокистар мемонад. ин маънои дорад ки моддаҳои маъданӣ ё минералӣ дорад дар таркиби тухм. аз моддаҳои органикӣ кадом чиҳо бисёртар дохил мешавад? Бисёртар агар в процентном соотношении бигирем, дар таркиби тухмҳо бисёртар моддаи органикӣ зиёд аст. Моддаи органикӣ хеле зиёд аст. 84,7-89%. Мисол дар ҳар хел тухм ҳар хел. ба моддаи органикӣ дохил мешавад чӣ? Ширеш ё клейковина, моддаи часпак,
крахмал, оҳар, яъне ки ба забони русӣ углевод мешавад. Сафеда ва равған. Ширеш ё клейковин агар аҳамияте боше вақте занакҳо хамир мекунанд, агар ҳамун оба бихапем давай часпакай. Ин маъноеро дорад ки дар таркиби ҳамин тухми мисол гандум чӣ ҷой гир шудааст, ширеш ё клейковина ҳамин ҳисоб часпак мешавад. Дальше агар мо ҳамун хамира бигирем дар ягон докача печонем, ва дар ин об мисол тарш кунем, ҳамин об мутн мешавад. Чӣ мешавад? Мутн мешавад. Ва дар дари ҳамин агар мо ёд добавит кунем, ранги об дига мешавад. Ин маъное дорад ки ёд бо крахмал реаксия меравад ва рангаш фиолетовый мешавад, рангаш иваз мешавад. Ин маъноеро дорад ки дар таркиби ҳамун хамир, яъне ки тухми гандум ҷойгир аст крахмал. Дальше меравем оҳар, яъне углевод. Инам агар таги ҳамун хамира нигоҳ кунем, хеле осадок дорад. Ҳамун осадоки ҳавай чӣ ҳисоб мешавад? Маъноеро дорад ки ин углевод аст. Дигар моддаи органикие ки дар таркиби тухм ҷойгир аст, ин сафеда аст. Сафеда бисёртар дар таркиби оилаи лӯбиёҳо дохил мешавад. Оли дар дарси анатомия мегзарем ки сафеда мисол вақте ки ба забони кӯчагӣ гирем протеин бисёри наврасон медонанд ин чиза. Протеин ин англиси переводчай сафеда мешавад ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ белок мешавад. дх мешавад, яъне ки источники ҳамин сафеда дхил аст, яъне ки сафедаҳои ҳайвонӣ, яъне ки дар гӯшт бисёрай, гӯшти мурғ, гӯшти гов ва дигар. Ва растанигӣ мешавад, сафедаҳои растанигӣ бисёртар дар лӯбиёҳо дохил мешавад. Таркиби лӯбиё бой аст аз сафедаҳои растанигӣ. Дар таркиби мисол нон бошад, нон медонем ки ай орд тайёр мешавад, орд бошад, ин эндосперми чи аст? Дони гандум. Бисёртар бой аст аз оҳар, углевод. Барои ҳамин агар мо бисёр нон бихӯрем, фарбе мешавем. Ва равған. Дар хонаи ҳамаи мо шумо дигар моддаи органикие ки дар таркиби тухм ҷойгир аст, ин равған аст. Ҳамаи мо шумо медонем ки дар хонаи любой одам чӣ ҳастай? Равғани растанӣ, равғани кунҷид, равғани зағир ҳастай. Ҳамаи ё равғанҳое ҳастанд ки аз чӣ? Аз тухми офтобпараст ё аз тухми зағир ё аз тухми кунҷид гирифта мешавад. Ин буд таркиби моддаи органикие ки дар таркиби чӣ? Тухм ҷойгир аст. Яъне ки ширеш, крахмал, оҳар, сафеда ва равған. Моддаҳои маъданӣ ин намакҳо аст ки фоизашон нисбатан кам аст. 1/4 асосан аз моддаи органикӣ иборат аст. Ва об. Дигар чизе ки аз он тухм таркиб ёфтааст, ин об мебошад. Дар ин опыт ман фаҳмодам то ки чӣ хел доказат мекунем ки тухм аз об, моддаи органикӣ ва моддаҳои маъданӣ иборат аст. Яъне ки тухма мегирем, дар ин пробиркаи прозрачни шаффоф мемонем, алов мезанем, дар танаи пробирка парҳои об ҷамъ мешавад. Ин маъноеро дорад ки дар таркиби тухм об ҳаст. Дальше тухм месӯза, ба хокистар табдил меёбад. Сӯхтани ҳамин тухм маъноеро дорад ки моддаи органикӣ дорад. Ва хокистар пайдошавии он маъноеро дорад ки моддаи минералӣ дорад ки намесӯзад. Так, ин опыт таҷриба нишон медиҳад ки дар даруни хамира мо дар даруни латача мегирем, дар об тар мекунем ва ёдро агар добавит кунем, ранги об алиш мешавад. Ин маъноеро дорад ки дар таркиби ҳамин об чӣ ҷойгир аст? Крахмал. Так, дальше рафтем. Сабзиши тухм. Мо гуфтем ки сабзиши тухм
тухм худаш узви чи аст, репродуктивияция. Ки ин тариқ растаниҳо афзоиш мекунанд. Барои сабзиши тухм кадом шароитҳо муҳим аст? Якум об, дуюм оксиген ё ҳаво ва сеюм ҳарорат. То есть ки се шароите ки барои чӣ? Барои сабзиши тухм муҳим аст. Мисол мегирем дар китоби ботаника тоҷикӣ ҳамеро чӣ хел фаҳмондагиам. Мисол мегирем, агар мо 2 стакана бигирем, 2 стакана бигирем, дар дарунаш 1 тухма монем, ина 1 стакани дигара бигирем, дар дарунаш бо тухма монем, ира камакак тарк намемонем, камакак обш резем. Айбан чанд вақт мегзара ки тухме ки беоб, бетар кардан дар даруни стакан мондем ва насабзидааст. Ва тухме ки тар карда будем, чӣ шидагӣ аст, уже нешзадагӣ, уже поячаш, решачаш бомадагие. И опыт доказад мекунад ки барои сабзиши тухм об муҳим аст. Об муҳим аст. Дальше барои сабзиши тухм чӣ дар кор аст бо оксиген ва ҳаво. Мо медонем ки ҳамаи организмҳои зинда бе оксиген ва ҳаво зиндагӣ кардан наметавонанд. Ира мо чӣ хел исбот мекунем ки барои сабзиши тухм лозим аст оксиген ва ҳаво. Бо мегирем 2 стакана, тухма мемонем дар дарунаш, ира пури об мекунем, то даҳанша об мерезем. Ягон майда фосила намемонем ки чтобы ки ҳаво бидорад. Ва як тухми дигараша мегирем, чӣ кор мекунем? Тар мекунем, фақат тар мекунем, мемонем еста ва ҳаво медорад. мо мебинем ки тухме ки об бисёр дорад, ин намесабзад. Ва тухме ки камакак тар кардагием ва таъсири ҳаво ҳаст, оксиген аст, ин чӣ кор мекунад? Месабзад. Ин опыт нишон медиҳад ки барои сабзиши тухм чӣ дар кор аст? Ҳаво лозим аст. Ва дигар шароите ки барои сабзиши тухм дар кор аст, ин ҳарорат аст. Мо мегирем 2 тухма тар мекунем дар пробирка ва якчо дар ҳарорати паст мемонем ва дигарша дар ҳарорати чӣ? Муносиб. Бисёри растаниҳо дар ҳарорати 10-15 дараҷа месабзанд. Дар ҳарорати муносиб мемонем. Мо мебинем ки тухме ки дар холодильник мондагием, ин насабзидагие. Ва тухме ки дар шароити мусоид мондагие, ин чӣ кор мекунад? Месабзад. И опыт, и таҷриба нишон медиҳад ки барои сабзиши тухм шароити ҳарорат низ роли калонбозӣ мекунад. Мо наметавонем ки яке аз ин шароитро таъмин кунем. Мо бояд ҳар се шароитро таъмин кунем ки тухм бисабзад. Ҳам об, ҳам ҳаво ва ҳам ҳарорат. Дар ин расм омода шудааст ки кадоме аз растаниҳо дар кадом дараҷа хуб месабзад. Мо мебинем ки мисол бояд ҳарорати минуса набошад якум ва ҳарорати мусоид гуфтем ки 10-15. дар ин ҳарорат мисол харбуза, бодринг, помидор ва дигар чизҳо месабзад. ҷувории сабзӣ, ҷувори макка, сабзии гандумӣ ё аввали баҳор киш мекунанд, барои ҳамин камтар ё сармо тобовар ҳастанд, барои ҳамин дар шароити ҳарорати хок 5-6 градус будан иро месабзад. Вобаста, яъне ки таблица нишон медиҳад ки барои дар кадом ҳарорат кадом тухм, кадом меварастанӣ хуштар месабзад. Шароити муҳим и 10-15 градусе. 10-15 градуса қариб ҳамаш чӣ кор мекунад? Месабзад. Агар дар экзамен савол омадак, ҳамин расман даётон бигирем. Дальше меравем. Нафасгирии тухм. Нафасгирӣ худаш чӣ маъно дорад? Нафасгирӣ маъноеро дорад ки оксигенро фурӯ мебарад ва гази карбонатро чӣ кор мекунад? Хориҷ мекунад. ҳамин раванда чӣ кор мекунад? Нафасгирӣ мегӯянд. ина нафасгирӣ мегӯянд. барои тухмам нафас мекашад. Ин опыт мисоли расман нишон медиҳад ки агар мо дар як пробирка тухмҳои мисол вайроншудагиро бигирем, бимонем беста,
ва дигар пробирка, дар дигар стаканчик тухмои мисол солима бигирем. Тухмои солима бигирем бимонем. Агар баъд аз чанд вақт даҳони амира мепӯшем, даҳонша мепӯшем мисол, дар қисмати дигари ҳамин пробирка оксиген аст. Оксиген аст. баъд аз чанд вақт, баъд аз гаштани як муддат вақт мегирем, обычно алова гирон мекунем. Дар пробиркае ки тухмои вайроншудагӣ ҷойгир аст, алов гирён мешавад. И чӣ маъно дорад? Ин маънои дорад, ки тухмои вайроншудагӣ нафас накашидаистанд. Вақте ки нафас накашид, оксиген чӣ кор мекунад? Оксиген боқӣ мемонад. аз ҳамин ҳисоб чӣ свеча дард мегирад, шам дард мегирад. барое ки оксиген месӯзад ва CO2 боша чӣ намесӯзад. аз ҳисобе ки ин тухмои вайроншудагӣ нафас намекашанд, оксиген боқӣ мемонад ва барои ин шам чӣ месӯзад. дар пробиркае ки тухмои солим ҷойгир шудааст, ё албатта ки оксигене ки дар қисми болои пробирка будан фурӯ бурда шуд ва дар инҷа чӣ гази CO2 ҷамъ шудагиа. дар боқӣ мондааш чӣ гази диоксиди карбон ҷамъ шудагиа, ки гази диоксиди карбон намесӯзад. барои ин чӣ шамъи мо мемирад. барое ки барои сӯхтан ҳатман бояд оксиген боша дар любой ҷо. ин примери простой дар дегдон метавонам фаҳмонда. дегдона мегирем. агар ҳамин дегдон боша, таги ҳамин дегдонда як сурохи ҳаста, ки барои нон пухтан ҳамин сурохиро агар мо ҳӯй кунем, алов чиз зиёд мешавад. агар сурохиро маҳкам кунем, алов кам мешавад. яъне ки барои сӯхтан оксиген зарур аст. дар ин пробирка ки оксиген нестад, шам намесӯзад. дар ин пробиркаш ки оксиген ҳаст, шам месӯзад. барои чӣ оксиген? барое ки тухмои вайроншудагӣ нафас намекашанд. ин маънои дорад, ки ин опыт нишон медиҳад, ки тухм нафас мекашад, тухми солим нафас мекашад. ва шароити нигаҳдории тухмо, бояд барои нигаҳ доштани тухмо, естественно бояд мо шароит муносибат кунем. ҷое ки анбурҳои махсуси ғаланигоҳдорӣ, яъне ки дар складое ки бисёртар ҳамин тухмо нигоҳ дошта мешавад, элеваторҳо бояд постоянно чӣ кор кунанд? Проветривать шаванд, шамол дода шаванд, ки тухмо чӣ кор кунанд? ҳаво гиранд, нафас кашанд, вайрон нашаванд. ин примера мисол, агар ҳаматон дида боша, ки ҳазрати Юсуфа вақте ки қатъӣ мебиёд дар Миср қатъӣ мебиёяд, барои пешаи қатъӣ омадан ҳазрати Юсуф мегӯяд, ки бояд мо гандум захира кунем. баъзеҳо шароити нигаҳдории гандума мисол нигаҳ медорад ва гандумшон то охира мебарад. 7 соли қатъӣ будак. нафароеш ки мисол гандума шароити мусоид, шароити хуб таъмин намекунанд, гандумошон мепусанд. и вайрон мешаванд. ин нишон медиҳад, ки мисол барои нигаҳ доштани тухм бояд мо шароитҳои махсуси хубро таъмин кунем. ва нафасгирии тухмро дар ҳамин опыт мо нишон додем. ғизогирӣ ва сабзиши майса, муҳлати кишт. чӣ хел мисол ғизо мегирад? мо гуфтем, ки мисол мегирем тухм таҳти таъсири об варам мекунад. чӣ кор мекунад? Варам мекунад. баъди варам кардан ҳамун чӣ эндосперм боша, чӣ тухмпала боша, моддаи ғизоие ки дар ҳавои ҷойгир аст, ба ё чӣ кор мекунанд? ҳал мешаванд, дар об ҳал мешаванд. охар дар об чӣ мешаванд? ҳал мешаванд. дар об ҳал мешаванд ва охар ба қанд мубаддал мешавад дар натиҷаи гидролиз. ва ҳамин моддаи ғизоӣ ба ҷанин дохил мешавад. ҷанин мо гуфтем чи аст? ҷанин ин решача, пояча ва мухчача.
ва естественно моддаи ғизоиро ё чикор мекунанд дахатшон мегиранд ва чикор мекунанд афзоиш меёбанд ва вақте ки решача пояча мошача ғизо мегиранд дар натиҷа майса ҳосил мешавад. майса агар ки дар хок монем уже чӣ мешавад як растании нав пайдо мешавад яъне ки об ба чӣ мебиёрад ба варм кардани тухм ва ҳал кардани моддаи органикӣ ки дар об ҳал шудан ба ҷанин дохил мешавад ҷанин чи решача пояча мухшача ё ҳамин моддаи ғизоиро дар хид гирифта як растании навро ба майса табдил меёбанд ва дар натиҷа чӣ растании нав пайдо мешавад. ин таҷрибае ҳастае ки нишон медиҳад ки агар мо гуфтем ку моддаи ғизоӣ дар куҷо ҷойгир аст моддаи ғизоӣ дар растаниҳои якпалла дар эндосперм ҷойгир аст ва дар растаниҳои дупалла бошад дар тухмпаллашон ҷойгир аст. ҳамин опыт нишон додааст ки агар ки мо тухмпаллаи растаниро бигирем растанӣ чӣ мешавад дер инкишоф меёбад ва кам инкишоф меёбад. ин чӣ маъно дорад? Маъно дорад ки барои инкишофи решача мухшача ва пояча моддаи ғизоӣ нест ҳамин оҳара ва эндосперму чиёра гирифтагӣ найдаронаш ва барои ҳамин дар об кам ҳал мешавад ва моддаи ғизоӣ кам ба ҷанин дохил мешавад. ай ҳамин ҳисоб растанӣ чӣ моддаи ғизоӣ надорад ё кам дорад барои ҳамин оста оста инкишоф меёбад. дигараш мақсад дар иҷод ҳамун моддаи ғизоиша камтаракша гирифтагианд бинед нисбати якумаш хеле хубтарак инкишоф ёфта шудааст ва дар инаш вообще дар расми сеюмаш вообще чахакофтагӣ нест. мисол чанд қадаре ки моддаи ғизоӣ зиёд боша тухмкалон боша мақсад аммо эндосперму тухмпаллаш чахакофтагӣ набошад чӣ тухм растании нави хушрӯ пайдо мешавад. ин таҷриба нишон медиҳад ки моддаи ғизоие ки дар таркиби тухм аст роли калон бозӣ дорад ва вазифаи об ҳамине ки ҳамин моддаи ғизоие ки дар тухм аст дар об ҳал шуда ба ҷанин дохил шавад. хоб дальше рафтем. муҳлати кишт вобаста ба муҳлати кишт растаниҳо духил мешаванд растаниҳои сармотобовар ки дар аввали баҳор кишт мешавад. барои чи аввали баҳор температура паст аст намии замин зиёд аст барои ҳамин дар аввали баҳор ё кишт карда мешаванд ба ё дохил мешавад чи гандуми баҳорӣ зағир сулӣ ҷавдор ва мушонги 24 ин намуди растаниҳо ба растаниҳои сармотобовар дохил мешаванд. дигар намуди растаниҳо растаниҳои гармидӯст мебошад. Гармидӯст бошад дар дараҷаи 10-15 градус кишта мешавад. агар дар шароити кам агар ҳарорати кам бушнанашон намесабзанд. ба ин дохил мешавад чи ҷуворимакка лӯбиё бодиринг каду харбуза помидори 24 вот. мобайнои баҳор даёра вай мекунанд кишт мекунанд барои сабзиданашон. ин опыт чӣ нишон медиҳад? дар ин опыт нишон дода шудааст ки бояд мо барои ки растанӣ хуб инкишоф биёбад на танҳо мисол шароитро таъмин кунем об ҳаво ҳарорат ва дигар шароитҳоро балки чуқурии хуб бимонем ки ҳавоё дастрасӣ ба оксиген ба нурҳои офтоб дошта бошанд. вот чанд қадаре ки мо чуқур агар кишт кунем кам месабзад. барои чи? барои ки ҳарорат дига мешава дастрасӣ ба об дига мешава нурҳои офтоб намераса. барои ҳамин агар мо чуқуртар растаниро кишт кунем кам инкишоф меёбад ва вақте ки мо растаниро дар чуқури идеалӣ кишт мекунем ҳам решааш нағз инкишоф меёбад ҳам қисми зеризаминӣ нағз инкишоф меёбад ва ҳам қисми чи болои заминиаш. яъне ки барои шино додани як растанӣ бояд мо ҳамаи шароитҳои идеалиро таъмин созем. хоб дӯстон ин мавзӯъ буд мавзӯи тухм. мавзӯъро хубтар гӯш кунед конспект кунед ва ҳамаи ҳамин чизе ки ма гирифтагим аз китоби дарсӣ
که واسه معرف پیشنهاد میکنن گرفتگی هستم و میتونه که با полный текст همونجا بخونه. ما در جا پرزنتація کردگیم جای اساسش گرفتگیم و полный текст هم میتونه که همونجا بگیره بخونه. باقی سلامت و سربلند باشه. لایک подписка رو فراموش نکنید. در آینده به شما برجا خواهانم. با شما بود محمد امین عزیزلایف. تا درس دیگه.